Салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бардорон. Ҳиматам ба шумо доктор Бероз, ҳамеша тансияти хунук бошед. Бовар кам кӯшиш кунем ки барвақтар дар эфир бирем, вале соати гузашид. Намедонам кадом сабаб бошад. Ба ҳар ҳол як эълоҷ карда дар омадем. Дӯстон бардорони азиз, кӯшиш мекунем ҳамрӯза видеои эфирро сар кунем баъд аз намози таробеҳ. Иншоалло ҳар як видео эфири мо дар бораи ҳар як бемориҳо мешавад ва шумо метавонед саволои худро дар поёни комментария бинависед ва ба саволои шумо ҷавоб мегардонем. Албатта кам хеле кӯшиш мекунем ва ютуб канали худро активни канали камтар боз хуб мегардонем. Чунки мехостем ки дӯстон ва бардорони мо камтар дастгирӣ кунанд ки мисолан ютуб канали мо камтар боло хезад ва моро ҳам кӯшиш кунем як хидмати дошта бошем ба бародарон. Ва шумо метавонед дар поёни комментариҳо бинависед саволои худро дар бораи кадом бемориҳое ки бошад. Иншоалло барои ҳар як бемориятон ҷавоб мегардонем ва насиб бошад бисёртар бародарони мо шумо дар бораи бемориҳои простатит ва бемориҳо савол метиҳанд. Иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ба саволи шумо ҷавоб гардонем. Салому алейкум ака. Як савол доруи вори фарбишава коробкаш сурх ва ягон зарар дорад? Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Доруи фарбишава ка ман росту намедонам кадом доруи фарбишава ка мегӯяд, вале доруи ки мақсад умуман ба ҳамин самюван ё вообще доруи ки китайский доруи ки мисол хитоӣ ҳастанд, албатта ки зарар доранд, вале бениҳоят ҳамарӯза ба ҳамин чиз ба ман муроҷиат мекунанд. Ба ҳама намуд оризаҳо мисол муроҷиат мекунанд ба ман, мақсад ман бале самюван ва метавонад ки гормонҳои ҷинсии занона ва мардонаро вайрон кунад ва дар натиҷа вайроншавии гормонҳо ба вуҷуд меорад. Албатта ки дору зарар дорад ва ин доруи самювана ҳеҷ маҳал истифода набаред. Ва бисёр видео вақте ки ман мегузорам, албатта ки видеоро ман пеш аз оне ки ман видео мекунам, бисёр доруро проверка мекунам ва аз назар мегузорам. Баъд аз он ман видео мекунам, хусусияти зарарорашонро ба шумо мерасонам. Ва рӯзони наздик бисёр видео дар бораи дору мебарояд. Албатта ки шумо вақте ки намефаҳмед, доруед дар канал тамошо кунед ки кадом намуд дору албатта ки ба куҷо зарар доранд ё ба куҷо фоида доранд. Шумо худтон мефаҳмед. Албатта ки доруе ки дар аптекаҳо мефурӯшанд, ин дору албатта ки бар як ҷо фоида дошта бошанд, ба дигар ҷо зарар доранд. Мисол барои ҳамин ҳамавақт кӯшиш кунем. Ака як вақт гуфтен ботекс раг мекунад, рост бошад? Албатта ботекс ин дигар чизое ки гиалуроновая кислота мегӯянд, ин чизо одам ба касали раг оварда мерасонад. Албатта ки ино дуруст ҳастанд ва ҳозира мардум ба ҳамин чизо машғул ҳастанд. Ман ҳамчун доктор, ҳамчун маълумоти олидор гуфта метавонам ки ҳамин чизоро шумо истифода набаред, чунки ин чизҳо зараровар ҳастанд. вообще-то истифода набаред, хусусан занҳо. Так.
саломат бошед. Иншолло ки ҳама вақт кӯшиш мекунем ки як видеое ки бошад дар бораи бемориҳо ба манфиати шумо бошад. Дар канали ман албатта ки ҳар як видеое ки ман гуфта мегузорам мисол мемонад дар канал. Ман рости гап бисёр меомӯзам. ҳар як доруе ки ҳаста масалан ба ҷо зарар дорад ба ҷо фоида дорад баъд мисол видео карда мемонам. Умуман ки бисёр дар ютуб канали ман видео бисёр аст, вале кӯшиш мекунам ки мақсад видеои ман бо мисол качество бошад. Так. ва дӯстони азиз, нагуфта намонам ки мо насиб бошад пересадка волоса сар карда гастем ва касоне ки мӯи сар надорем ва қош надорем ё ки ришт надорем, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. Албатта ки уже пересадка волоса сар карда гастем. гуфти гапи росту ки метавонед смело чиз кунед, муроҷиат кунед. Иншолло ки ҳама вақт чиз мекунем, хизматонам мерасонем. Вале чимай дигар ба исои ки мақсад истифода чӣ мекунанд, операция инвайт мекунанд, назар ба дигар больницаҳо мода арзонтар аст. ва барои ҳамин бародаро ҳама вақт кӯшиш кунед муроҷиат кунед. Мисол муроҷиат ба кадом хотир? Ба хотире ки мақсад албатта ки шумо дар доктор даркор мешавад ва шуморо кӯшиш мекунед ки як ҷои арзонтар, мисол як операция бошад, ягон табобат бошад, ягон чиз бошад, шумо чиз кунед. Короче, Мария менависад ки як саволи дигар акаҷон. Ҳамин ман ягон ҷо равам, камтар гушна шавам ё бозор ягон меҳмонӣ равам. Айусон омада як парраи сарам ба чашм мекашад, дилак зада дарк мекунад. Баъд беҳузурак қатъи ҳавай аз чӣ сабаб бошад? Албатта ки апай Мариям, пеш аз оне ки шумо ба ин ҳолат гирифтор мешавед, дар ҳамон ҳолат шумо як бор давлениро санҷед. Шояд ки давлени шумо баланд мешавад, шояд ки паст мешавад. Бисёр ҳолатҳо давлени баландам мешавад. Аз ҳисоби давлени баландам сарам дард мегирад. ва дар ҳамон ҳолат шумо номери ватсапи ман ҳаста, бинависед, занг бизанед, иншолло ки хизматам мерасонем. ва бисёр ҳолатҳоро мешавадам хел. ва бисёр ҳолатҳое мешавад ки давленам паст мешавад. ин намуд ҳолатҳоро шиданаш мумкин аст. ва ман худам шахсан ҳам хел мешавам. Вақте давлени паст мешавад, сразу сарма дард мегирад. давлени 90 ба 110 мешавад.
خیلی دال نيجي 110 میشوه ویرخش 90 میشه خیلی میرم میتونی شهر دادم در حالتی که اگر شما دولینتون 90 میشه بالونگیش 90 میشه و پایینگیش 110 میشه حتما شما با ما مراجعت کنین یکی کدام در کوره و اوزی کدام در کوره اولش اینکه 90 به 60 دولین بینویت پست است давлени одамизод бояд 120 ба 80 бошад. Ин нормаи мисол одамизод ай. Нормаи одамизод ай. Давлентро ҳама вақт нигоҳ кунед. лекин дар ҳолато ки шумо гуфтем ки мисол дилбеазрӯи вай дида мешавад, ҳатман шумо муроҷиат кунед ёки дар ҳамон минтақае ки шумо қарор доред, албатта ки як бор ЭКГ кардам дар кора, УЗИ кардам дар кора, баъд обши анализ крави спордам дар кора. Мисол дидан дар кора дар хун мисол албатта ки шумо дар WhatsApp ман бинависед, ман иншоалло ки чиз мекунам. Бо шумо ки дар алоқа бибирем иншоалло беморита муайян мекунем. Номер номери ман дар поён навишта шудааст. плюс 715 390 3268 ва чӣ саволое ки мешавад метавонед дар поён бинависед саволот фақат иншоалло ҷавоб мегардонем. ва агар бинед ки мисол ман ба занги телефон ҷавоб дода наметавонам ва шумо метавонед ки масалан дар WhatsApp галаставо ёки саволотро менависед мепартоед, иншоалло ки ман ба саволи шумо ҷавоб мегардонам. ва бисёр бародаро мисол савол метиҳанд ва занг мезананд, масалан ман аз сабабе ки бисёр дар кор ҳастам ҷавоб дода наметавонам ва бисёртар мегӯям ки дар WhatsApp шумо бинависед. Дар WhatsApp бисёртар бинависед, мисол саволтон мемонад, ман ба саволтон ҷавоб гардода метавонам. номерои ман дар боло, яъне бо вақте ки худат чӣ кардед, дар боло нависта шудагааст. номерои ман нависта шудагааст. ҳама вақт кӯшиш мекунем ки иншоалло дар прямо эфир бошем, бисёртар саломат бошед, саломат бошед. ҳама вақт кӯшиш мекунем ки дар прямо эфир бошем, бо шумо бошем, иншоалло канали моро активниш баланд мешавад, мисол бо мехезад, мақсад бисёр бародарони мо шумо ба доктор ниёз доранд, эҳтиёҷ доранд, иншоалло ки кӯмакшонро мерасонем ва мисол мардум мебинанд, мешиносанд иншоалло. бобои лангари сӯзӣ надид чӯ кардӣ? Тен сӯз каро хуб. саломатӣ хубама тенҷа чӯ кардӣ чиҳол дорем? бобои лангари ман медонам ки хафа шидаи ман ӯ рӯз ман реально
касал сахт шудем, хафа шудем, ман медонам оне ки хафа нашавад дуда. Ту медонӣ ки ҳама вақт ҳамҷад. Як бор зангам задӣ, ба ҳаваи қадиге хаб кардӣ. Дудар ҳама вақт бошӣ, саломат бошӣ. Хафа наша илтимос. Ту медонӣ ки ҳамин саломатим хуб боша, ҳама вақт ман любовим хеле бартем. Саломатим хуб набод бишухем. Ибрае. Ва дӯстони азиз, як бурга нокута намонам ки мо пересадкаи волоса, яъне мӯй сар часпондана сар кардаги ҳастем. Шумо метавонед ҳама вақт занг бизанед, бипурсед чӣ хел аст. Касоне ки қош надоред, даже метавонед пересадка қош кунем. Касоне ки мӯй сар вообще надорем, метавонем ки мисол пересадкаи мисол мӯй сар бимонем. Короче, ҳамин мӯй сар надорем, любой хел пересадка метавонем ки ба шумо чиз кунем, хидматрасонӣ кунем. Ва барои ҳамин бародарони азиз, ҳама вақт шумо метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло ки хидматрасони мо ҳамарӯза ҳастем. ва бисёр бародаро занг мезананд, дар бораи масад нархи навош мепурсанд. Нархи навош рости гап, вақте ки бемор мебиёд, мисол ҳаминҷода баъд мисол нархи навоша мо мегем, ва худаш чиз мекунад. Мо нархи навоша ҳаминҷода мо мефаҳмонем ки мисол чанд сум аст. ва барои ҳамин дӯстони азиз, барои нархи навои пересадка волос шумо мебиёед пеш суҳбат мешавед, баъд мисол нархи навоша ҳаминҷода мефаҳмед. Лекин ино гуфта намонад ки барои пересадка волос, яке мӯй сар часпондан, аз 3000 то 5000 мӯй сар шинонда мешавад дар сар. Вақте аз 3 то 5000 мӯй сар шинонда мешавад, шумо инро дониста дар кор ки где-то 7 соат, 8 соат, 9 соат ҳар хел мисол чӣ рафта мешавад. Мисол хирургам монда мешавад, масад бениҳоят қиён аст самҷалӣ. Дар мӯй сар часпонданам ҳатман ки гарантия ҳаст. Ва барои ҳамин бародарон метавонед смело занг бизанед, биёед дар консултатсия. Ҳатман ки консултатсия бигирем бироед. Инам хеле гапи хабар, дӯстони азиз. Ин видеои мо камтарак ба хотири чӣ кард, ба хотири оне мо мисол дар прямой эфир баромадем ки ба хотири зинда гардондани канал буд, вале камтарак дертар омадем. Иншоалло баъд аз намози мисол таробӣ насиб боша, иншоалло мо ҳама вақт кӯшиш мекунем барвақтак бирем ва бародарони худмо мисол камтарак як суҳбатҳо дошта бошем ва фаҳмондадиҳӣ дар кадом намуди бемориҳо дар мақсад чӣ кор кардан дар кор, кадом дороро хӯрдан дар кор. Албатта ки ба шумо мефаҳмонем. аз 1-2 минут дига меша, албатта ки қатъ мекунем прямой эфирмона ва аз сабабе ки чанд қад шуд мо дар прямой эфир омадаги нестем, рӯзгап камтарак хеле ҳарос ҳастада. Албатта ки барои ҳамин агар ягон гапҳои хатоие зада бошем,
узри бисёр дӯстони азиз ва кӯшиш мекунем ки ҳама вақт шуморо правилно бифаҳмонем. хайр дӯстони азиз, ҳамеша тансиҳат бошед, хонавод бошед. Соатам ба 1 кор кардастем, мардумро аллакай хуб кардагиҳастам ва чӣ саволое ки мешавад дар поёни комментария бидоред бинависед ва манам кӯшиш мекунам ба саволои шумо ҷавоб гардонам. Кӯшиш мекунам ки мисол прямои эфирро барвақттар дорем ва саволои мардум ҷавоб гардонем. Албатта ки мо ранги дигарро наметавонем ки мақсад мисол ҳама роза мисол прямо мисол барвақт бидорем. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки мисол кор кардан дар кори мисол ғайбу зиндагӣ яка кор накунӣ намешавад. Ва барои ҳамин мисол кӯшиш мекунем ки як вақти муайян, як соати муайян қати бодорем ҳамсуҳбат шавем. Бисёр хуб аст. Ва касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунанд, лайк гузоштагӣ нестанд, лайк бизоранд. Лайкҳои шумо ба хотири он аст ки мақсад видеои мо мисол ба дигарҳо рекомендатсия мешавад ва мисол як кас метавонад дида лайки шумо мисол ба дигарҳо меравад ки мақсад рекомендатсия метавад. Подписатсия мисол ин маъни он надорад ки мақсад ҳамин канали мо дар шумо мемонад. Любой мо саволотон метавонед саволот ҷавоб мегардонем. номерои мо 115 398 30 68. ҳама вақт метавонед занг бизанед, саволотонро бинависед. дар бораи ҷарроҳиҳо бошад метавонед саволотонро смело гуфти гапи расон саволотонро битен. дар бораи бемориҳо бошад хеле бемориҳо ва агар ҷарроҳӣ карда мебошед метавонед ки муроҷиат кунед, ҷарроҳиам мекунем. даште хатна кардам кӯдаконам ки бошад албатта ки хатнаро мекунем. ва барои ҳамин дӯстони азиз ҳамеша тансиҳати хонавод бошед. худо нигаҳбонтон бошад. Худоҳафиз.